Алло. Бале, салом алейкум. Салом алейкум, ака. Алейкум салом, шумо дар пахши зинда қарор доред. Бифармоед. Мешинавед, ака? Бале, тоза шумо дохил шудед. Ман шаҳрванди Тоҷикистон, зодаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Дар масъалаи свет гап задан, мегӯянд ки света намекушанд. Света кӣ мега ки намекушанд, вақте ки мо бесветиро давоми 20 сол зиёд шуд мебинем. Света мо моҳош қатъи дидагӣ нестем як соат. Дар ноҳияи мо, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, мо хаб мекунем, мо метарсем. Барое ки моро зулм мекунанд, бале мегӯй ки биё хаб кунем ки мисол зулм нашавад нисбати падару модарат, нисбати худат. Лекин то кай мо дидесем ки рӯз то рӯз зиндагии мардум мушкил шидесай, азоб зиёд шидесай, камбудиё нисбати ҳама шаҳрвандо зиёд шидесянд. Мо ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 2 соат свет об дорем, 2 соат саҳар, 2 соат бега. Дар маркази ноҳия нест об. Намегирем мо қишлоқҳои дигар тарафша. Свет мо моҳош қатъӣ мо дидагӣ нестем света. Моҳ 30 рӯз мо света як соат дидагӣ нестем, торикӣ қатъӣ зиндагӣ кардагием. Лекин ё гап мезананд, лекин и дар асл нописандӣ, ноҳурматӣ нисбати шаҳрванд, шаҳрванде ки андоз месупорад ва ё дар маош тайёр мекунад, зиндагии хуб. И қадар вақте ки ва ё ҳисоби мардум, кайфияти зиндагишон ҳисоби мардуманд, лекин болои мардум зулм мекунанд, нописандӣ мекунанд, ноҳурматӣ мекунанд. Рӯз то рӯз ҳоли мардумро бад кардисиянд. Вақте ки сафари Рустами Эмомалӣ ба тарафи Москва хубш, ҳама як ҳукумат агар вақте ки мисол дарди мардумро бишнавад, дарди муҳоҷирро бишнавад, ман худам муҳоҷирам. Вақте ки моро гӯш кардиста бошад, хубш ҳамин тараф наёянд. Ҳар боре ки ва ё сафар мекунанд, зулм болои мардуми муҳоҷир зиёд мешавад, камбудиё зиёд мешавад, тафтишот зиёд мешаванд. Ҳар боре ки худаш падараш меомад, ҳамиҷа ай бозоро, ай ҳама ҷо мебурданд, дар отделениҳо маҳкам мекарданд. Лекин мо вақте ки хаб мекунем, мардум фикр мекунад ки мо биё хаб кунем, биё хушомад бигем, биё дурӯғ бигем. Бародарони азиз, вақте ки мард бошӣ дар ҳамин зиндагӣ, вақте ки мард бошӣ, мард вори зиндагӣ кун. Вақте ки инсон бошӣ, инсон вори зиндагӣ кун, то абад инсон бош. Наметавонӣ ҳаққа гуфта, дурӯғ нагӯ, пайрави дурӯғ набош. Зулм зиёд мешавад дар ҷомеа, ноҳурматӣ зиёд мешавад. Мушкилоти худмона мо дидестем. Вақте ки мисол то солҳои 2000 қариб дар ноҳияи мо раҳоро мерӯфтанд, ягон техника дар ягон корхона намонд, ҳамаро фурӯхтанд. Ҳама шароитҳо қариб то солҳои 2000 ҳама шароитҳо боқӣ мондагӣ буд, лекин ҳамаро бардак карданд. Мо ове ки мо ова шаву рӯз буд, давом 20 сол шуда ки ови мо ели-ели меояд. Кам-кам ов метиҳанд 2 соат, аммо ҳам як бор назар кунанд ноҳияи Абдураҳмони Ҷомира, мардум дар зимистон ин ҳами айни ҳол бираванд, ба фикрам агар насосҳо агар кор кунанд, майли, агар кор накунанд, дар маркази ноҳия ҳама пеши турбода очередь ов мегиранд. Ин камбудиёро дар ягон ҷо нишон наметиҳанд. Вақте ки кадом телевизионе ки буд, дар ёд надорам, баромад кардесияд, мисол барнома сохтесиянд, ҳамун ҷое ки мисол камтара хуб. Ман рафтам, мара намондам, ман гуфтанӣ будам ки ту ои тарафҳоро камера ки, съёмка и тарафҳоро ки, ки чанд қадар мусор, чанд қадар камбудӣ, раҳо ҳама фарсуда шидагия. Дар давоми 30 сол як метр роҳи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро таъмир накарданд. Фақат ҳозир мисол таъмир карданд роҳи марказиша тамом. Як турбаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро алиш накарданд ки о хатя мисол 2 соат бошад, 4 соаташ кунад. Света мо умуман дидагӣ нестем. Ҳозир ҳам света мекушанд. Соати 7 саҳар мега свет нестай. Фарзанд дахнакӣ места. Бале, саломат бош бародар. Ташаккури зиёд. Ҳазор омад. Зинда бошед, худо нигаҳбон. Ин ай аст суҳбати шаҳрванд. Ишта чӣ мегӯед? Ҳаста ягон нафаре ки гӯя ки дурӯғ мега? Занги дигар. Алло. Тавсии WhatsApp. Алло. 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 Касе ҳаст компютер мондагӣ моро гӯш кардесай, комментҳоро хондесай, ки чӣ мега ҳарф намезана. Алло. Тавассути мо. Алло. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Бародар Салмон, умедворам хуб бошӣ. Мегзарем сари мавзӯъ ва таҳлилҳои сиёсии имрӯзаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуб, дар масъалаи барқ, бародари азиз, як махсус барнома, як махсус макр аст, ки имрӯз болои миллат, ки вақте ки ақли мардума Раҳмонов хира мекунад, мардум як қафои кимрра, як қафои ҳезима, як қафои ҳамун кишти кору зиндагиш мешавад, ай мушкилиҳои имрӯзаш гап намезанад. Чунки Раҳмонов медонад, ки аллакай капаш сӯхтагиай. И мардум мегӯянд, ки света дар Афғонистон мефурӯшад, дар намегӯ. Не, свет ҳамунҷа просто махсусҷоя хомӯш карда мешавад, тамом. Барои чӣ? Барое ки аллакай медонад, ки рӯшанӣ кишид, гармӣ кишид, мардум аллакай доно шудагиан, мардум аллакай ҳушёр, мардум аллакай мефаҳма и зулма, и золима. Бигем, агар 5 сол ки баъд бошад, ҳамин дар 2 сол айбар мебараша. Ин ҳам просто курсии худша ба тариқи ҳамин барномаҳои махсус ақли мардума парешон кардан мехел ором кеса. Бародари азиз, тамом. Мардум бигзоранд, ки свет фурӯхта. Не, свет зиёдтия просто намета, чунки и ҳамин, короче. Хоб, диюм, дар масъалаи не припадка, не, намедонам, марези сиёсӣ, не, Рустамаш ба Москва сафар кард. Бигзор таҳлилгаро, донишмандо, забондоно як бор ҳамун хондани ҳамра калимаҳои гуфтагӣ ҳамра таҳлил кана бубурянд. Агар ки як касе, ки шаҳрдори як пойтахтаю ба ваъдан бо дута вазифа дора, рутба дора, дар дута агар донишгоҳи бузурги Америкаву Москваро хонд, ин хел тарзи гап задан ҳама як муҳоҷири оддӣ айда хушрӯ гап мезанад. Бигзор ҳукумат имрӯз иқрор шавад, ки ҳамин одам ақлш камай. Ҳар инсон ай модар мариз ба дунё меояд. Мегӯи, мариз аст? Хай, Салмон, ина худат, бародар, аз мара чанд сола мешиносӣ, ман худта мешиносам. Биё, муқоиса мекунем гапзании мара, ҳамин сухандонии забони тоҷикӣ мав хита ба мардум, сухандонии забони тоҷикӣ мара ба мардум, ай хита ба мардум ва ҳама одама ба мардум. Ҳамин одами солим ҳамин хел мешава? Ҳамин одами солим, ақл дорем, нигоҳ мекунем. Ӯ шояд гуноҳ кам накун, гуноҳ кам кунам гуфта, зиёд гап намезанад. Не, ӯ гуноҳ кам кунам гап мезана, ӯ ақлш намегирад. Яъне гуфтани беақл аст? Не, хуб, бародари азиз, мо чӣ хеле барномаи мо, мақсад, гурӯҳи мо, бародари мо имрӯз ай камбудӣ гап мезанам. Бояд ҳамон кас хафа нашавад. Ҳарчандам ки мо агар камбудӣ кунему хато кунем, бигзор масъулай, роҳбарай, зердаста, як тарафаем, барои ошкор гап зан. Э, бародари азиз, ҳамиҷаи корот мантиқӣ нест, ай ақл бегунай, биё якта поправить ку. Хастаен, Салмон, там розие ки Салмон бародар ҳамиҷа хелам хелат мегӯ, бародар боша, барои чӣ ман ниёз ба ислоҳ дорам? Ин натури девонаям бача, ба худо бигира, таҳлилш кун, гапзани ҳамира неюкунемира бин, ақлш намегирад, мефаҳмӣ? Барои ман кеча чанд қаши ҳастан, 3 минут чид, ман бисёр гап намезанам, ман редко занг мезанам. Бигзор мардум суҳбат кунад. Вақте ки мо дар ҷо гап мезанем, як хелш бовар кунед, номи Раҳмонов мегирифтем, оташа мебурд, дар мусафирхона мемондаг, Раҳмонов ота мегуфт, тарсака оли бурмадиян. Хай, худоро шукр. Ҳамина гуфтанем, ки мардум просто ақлӣ, фикрӣ муборизаи худшона хел тайёрӣ бибинанд, бестанд. Иншоалло, рӯзе мешавад, ки дар як саф ҳама каса рост мешавем. Худо нигаҳбонат. Ташаккур, зинда бошед, худоҳофиз. Хуб, дӯстони азиз, охирон мавзӯъ ман мехоҳам дар инҷа матраҳ бикунем, баъд худоҳофизӣ бикунем. Мавзӯи, хоб, муовини раиси Ҳизби Социал-демократии Тоҷикистон, акса бигзорен, Одиназода, Маҳмурод Одиназода. Хоб, ҳамаги қариб шояд мешиносем эшона. Дар саҳифаи Фейсбук фаъол буд, аз камбудиҳо ҳарф мезад, аз мушкилотҳо ҳарф мезад. Ва касое ки моро мегӯен, ки шумо мард бошем, биё аз дохили Тоҷикистон гирди ҳамое ки гап занӣ, ҳамин нафар пешниҳод кард фақат, ки ман аз шаҳрдори Душанбе иҷозат мегирам ва як тазоҳуроте мекунам. Шояд ба хотири кам будани маош, ба хотири мушкилотое ки ҳаста, ҳарф мезанам. Аммо баъд аз ин то имрӯз дараке нест. Дар як кишвари соҳиби истиқлол, дунявӣ, демократӣ ва ягона, ки мегӯен мо амният дорем, пулис дорем, ин нафар куҷо мешавад? Шумо ягон сиёсати бандитизма дорен, шумо одамхӯрен, ин одам куҷо мешавад? Чаро то имрӯз ягон ниҳод хабар нест? Чаро дар кофтукоб қарор надорад? Агар ки шумо мегӯед ки гум шудагиаст, шояд дастгираш накардед. Агар дастгир карден, барои чӣ хабар маълумот барои мардум наметиҳед, барои падару модар, барои фарзандош наметиҳед? Барои чӣ? Аз куҷо гирифтед ин фалсафара? Куҷо аст ин нафар? Бо паҳн намудани маълумотҳои бардурӯғ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ мехоҳад ғаразҳои хусусию сиёсии худро амалӣ созад. Аз ҷумла номбурда тариқи шабакаи интернетӣ ва расонаҳои ахборӣ хабар додааст, ки афроди ношинос шабона Шайх Муслиҳиддин Ризоев, писари 24-солаи ӯро латукӯб карданд ва ҳолати мазкурро ӯ ба фаъолияти сиёсиаш рабт додааст. Аммо тафтишот ошкор кард, ки ҳодисаи латукӯби писари Маҳаммурод Одинаев ба фаъолияти сиёсии ӯ умуман рабт надошта, балки Шайх Муслиҳиддин Ризоев дар назди тарабхонаи шоми Шӯроби деҳаи Шӯроби ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор дар ҳолати сархушӣ ба ҷавондухтар Саидова Шаҳноза Қурбоналиева соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода дарафтода ӯро латукӯб намудааст. Муҳофизи тараб дурӯғ, туҳмат, макр. Бечораро бурден, задани карден, ки саруша амара варам гардонден, маҷбуруш карден, ки гуноҳро ба калла бигирад. Дурӯғ мегӯен, ҳозир бестен. Дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Шӯроби Афғон зиндагӣ мекунам. Дар ҳамин тарабхонаи шоми Шӯроб ҳамчун муҳофиз кор мекунем. Шаби 3-4 октябр соати 2 вақте ки омадем ба тарабхонаи Шӯроб расидем, маро Шайх Муслиҳиддин аз мошин фаромаданӣ будам, маро фаромаданӣ намонд. Гуфт ки пулаша натӣ, гуфт намефурӯӣ, гуфт. Ва гуфтам ҳоз мерам ай дугонаам мегирам, метем та гуфтум. Гуфт ки ту фурӯ мекунӣ, гуфт аввал рафтем як бор бо ман ҳамхоба шав. Дурӯғ, дурӯғ. Касое ки вақт дорем, будурен ҳамин наворро тамошо бикунед. Рости вақти мо хеле кам аст, бояд худоҳофизӣ кунем. Гапҳо дуруст намебиё. Яктиш як гап мега, яктиш як гап мега, сеюмиш гапи дига мега. Дурӯғ мегӯянд, мардума фиреб доранд ё. Ҷони инсон қади бозӣ доранд. Бечора кӯдака мебаранд зиндон, падараш беному нишон меравад, ҷои латукӯбуш мекунанд, зиндонаш мекунанд, ба ҳамин халос. Як тавқати намешавад сохти давлатдорӣ. Ки ҷо мешавад ин мардум? Бурои ниҳодҳо расман мардум да бигӯен. Сухангӯи вазорат тути барӣ мехонӣ як вақти дига террорист ва экстремист. Бурои шаҳр битен. Ки ҷо аст ин мардак? Ин мусибат аст, ин дард аст воқеан. Занги телефонӣ боша, охири умрро пайваст кунем. Алло. Тавассути WhatsApp, алло. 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 Бале, салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Дар пахши мустақимам? Бале. Бародар, ами як ду се гуфтанӣ дорам ба ин бадбахтони калағафсон аз ҷаноби шайтон сар карда то имрӯз раиси ҷамоат. Ин бадбахтон на аз хӯрдан сер мешаванд, на аз ғорат кардан сер мешаванд. Ино то кая давом метиҳанд? Хуни миллат, хуни миллата хӯрдаистанд. Миллат ба хуни ин бадбахто ташнаанд. Бас кунед, эй бадбахто, ман ба ино хитоб дорам, ино мара гӯш кардаистанд. Чоплусо, ба раҳмонаки раққоса расонед. Хуни миллат, хуни шумо, ба хуни шумо ташнаанд. Шумо бадбахто чо кардаистед? Инҷа муҳоҷир шаба рӯз нагуфтад меҳнат мекунад, барои падару модар яксум кор мекунад, ки роӣ кунад, ки бо шумона ҳамона бадбахто ҳарому ҳалиш нима мегиред, нима наметиҳед. Шумо чо кардаистед, э бадбахто? Хитоб ба шумо, эй каллағафсо. Рақс мекунед, бозӣ мекунед, шаробнӯшӣ мекунед. Шумо лаънат кардаи Аллоҳен, шумо бадбахто. Алло. Бале, тамом, дигар гуфтанӣ надоред? Ҳамин бадбахто гӯш кардаистам мара, э худозадаҳо. Бале, бародар, саломат бошед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Худо нигаҳбон.